соли 2023 бо сарде оғоз шуд. ҳарорати ҳаво имрӯз санаи 10 январ то 13 дараҷа сард аст. ин пешгӯиро чанд рӯз инҷониб мақомоти кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва ҳатто шабакаҳои барқӣ эълон менамояд, то ҳатто аз талафот пешгирӣ карда шавад. новобаста аз ин пагоҳ санаи 11 январ аввалин рӯзи таҳсил барои хонандагон мебошад. оё дар ин ҳолат яъне сарде таътили зимистона идома дода мешавад ва ё ҳамоно дарс оғоз мешавад? ин суоли асосӣ ба масъулини раёсати маорифи вилояти Суғд буд. سردی هوا با یگان خیلی از جانب وزارت معارف علمی جمهوری تاجیکستان اون دستور نشده است سالها. اگر دستور شود خیلی ما آگاه میکنیم، به تیزی آگاه میکنیم. با واسطه اخباری عامه هم با واسطه با خودی واسطه‌های شبکه‌های اجتماعی این چیزا ما آگاه میکنیم. бино ба маълумоти масъулини раёсати маориф, новобаста аз сарде эҳтимол пагоҳ таътил ба охир расида таҳсил оғоз гардад. онҳо мегӯянд ки дар ҳолати зарурӣ ба масъалаи мазкур чораҷӯӣ карда мешавад. таътили зимистона аз санаи 1 то 10 январ муайян шудааст. ҳоло аз бештари сохторҳо, масалан аз бозарасии давлатии автомобиле, шабакаи барқии шаҳри Хуҷанд ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода маълумотнома дастрас шудааст ки он бозгӯӣ то 17 дараҷа сард шудани ҳаво пешгӯӣ мешавад. пас аз таҳияи гузориши мо аз ҷониби вазорати маориф ва илмии ҷумҳурии Тоҷикистон ба таътили зимистонии хонандагон тағйирот ворид карда шуд. пеш аз ҳама ҳифзи саломатии тарбиятгирандагон ва бо назардошти сард омадани ҳаво дар ин шабу рӯз дар асоси фармоиши вазири маориф ва илмии ҷумҳурии Тоҷикистон аз имрӯз яъне 10 январи соли ҷорӣ таҳти рақами 35 дар муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти умумии ҷумҳурии Тоҷикистон новобаста аз шакли ташкилии ҳуқуқӣ таътили зимистонаи хонандагон ва тарбиятгирандагон то 16 январи соли 2023 тамдид карда шуд ва машғулиятҳо ва дарсҳо дар муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти умумӣ аз 16 январ оғоз мегардад. ҳамчунин соатҳои дарсӣ дар давоми таътил иҷро нашуда طبق جدول алоҳидаи таъсис гардида дар нимсолаи дуюми соли таҳсили 2022-2023 аз ҳисоби таътили баҳорӣ ва таътили тобистона ҷойгон карда мешавад. ҳамзамон дар асоси фармоиши мазкур сардорони сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе, раёсати маорифи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, сардорони раёсату мудирони шуъбаи маорифи шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, директорони муассисаҳои таълимӣ мақоми ҷумҳуриявӣ дошта ва хусусӣ ӯҳдадор гардиданд ки ҷиҳати ба таътил баромадани хонандагон тадбирҳои зарурӣ андешанд.